Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Бародари имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Чоршанбе бозор. Лави дарё аввал бозори якшанбе буд. Хоб наворо сар мекунем аз буқаи савдошидагӣ. Буқа барои бастан 9000 сомонӣ савдо шидааст. Мана сумша ҳисоб дора бародарам. ҳаракат мекунем подписчикои азиз барои шумо нархҳои аниқ ёфта навор мекунем. 9000 сомонӣ савдо шудагиай. хотиррасон мекунем подписчикои азиз драбилкои универсал омадагиай, драбилкои Узбекистон. Касе дар корай видеоша дар комментария мемонам, дар омода тамошо кунем. Маслиҳат када касе да маҳбул шид занг занед, доставка ҳаст ба тамоми Тоҷикистон. Нархошам арзон када гирем хела. Молои очабача. Очабача. Уноҷиншам дуим гусалай бардам. Уноҷинш ягонта гусала када гаяне? Уноҷин гусала када. Иша дуим гусала. Дуим зой да бугза я семгишта бугза. Да семги бугза семоҳа. Хоб ҳар душ якҷоя 35000 сомонӣ. Арз шуяҷоя 35000 сомонӣ муомила дорад. То 30000 сомониро ҳар душа якҷоя карда ист. 30000 сомонӣ. Най ҳоли ягон бор зоидагӣ нест. 35000 муомила дора. ҳар душ якҷоя очабача будааст. иш семоҳа буғоз парафтагӣ. бозор якҷоя 30000 кадагия. номерота гап зана. 933 66 67 51. Адрес Калхозобод, участкаи Айни, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. бачаи Айни мана марҳамат. Лайкҳоро бизанед. کسی در مخبلای میتونی خریداری کنی آدمی بواری. برادر سودا شد بقای کلون، بقای نیم تیار 18000 سامانی به ترازو سودا شدگی. 400 چند کیلوگرم است؟ 426 کیلوگرم دگی. بعدی سودا شدن ترازو ماندگی برای سنجیدن. 426 کیلوگرم است. 18000 سامانی خرید. مأمور آزیا. مانا. ای خفوش هم تماشا کنیم. گاب نیست. برادرها گوی گوساله‌دار کبود. یکم گوساله‌اش بقچه. سهار بگه 5-6 لیتر شیر. نرخش 17000 سامانی. اوزی خریدارو 15000 نرخ کرده است برادران. 4 لیتر دا گارانتی میتونه. نه گوساله شای. بخشش کی پامید. طرف افتو سیام که دستیم خوش رو نیامده است. جو کمان. مانا چوچوش. 4 لیتر دا گارانتی میتونه. 15000 خریدارو نرخ کرده است برادران. اجراش تا دودگی نیست. کم تاریسی بسکم. امید شروع تو. برادر سودا شد گوی گوساله‌دار. گوساله‌اش بوقچه 16000 سودا شد. برآورده است مانا. شیرش چند قبض ایران؟ 2 لیتر. لیتر دا گارانتی میده بس گفته گرفتم با خاطر همین بخچه‌اش گرفتگی 16000 سامانی رونا. بقا برای بستن بقای کارپات 11500 سامان معامله داره بازار تا 10800 کرده است. بخچه کارپاتی بازه. بنوجینش چی کده کن؟ Rajina to haftini ma. To haftini mazora.
8 гуфтасидаga то 7 кардааст муҷина. Ҳар душа молои соза. Ана букачай ала. 63 ярым. То 6300 сомони савдо шуда. Ина ҳози барака шудага и я бародарай. Ай совхози Москва. 6300 сомони. Совхози Москва ба пеш. А шассени ма 6350 шам будааст бо. Мо 6300 гуфта хуб меҷа. Ина савдо я буқача рафтаста уже ҳозир қараби барака шидана. 50 сомай мундаги дар байн. Наи буқача. Ана ами буқача. 74 кадастам бародар. Харидори ами харидори сахт ами сумо шақафидаги вақти савдо. 74 50 шуд. ап 1450. Ҳозир барака шава бу мегирем. Шур када. Буқача савдо шуд бародар. 7500 сомони. Баин дами 100 сом буд, дами саҳар 75 надодум гуфт, ҳавая битем бигирем гуфт, гирифт охир. 74 дахела истодам, баъд 74 ним кард, баъд 75 кард. Савдо шуд бародар. Уножинша 6500 муомила дора. ҳозирашта то 5 ним кадаста мега худшам 5 ним гирифта буда. Болои ҳозирашта ягон чуқуш накада. Савдо шуд буқа барои бастан, буқои средни. 9700 сомони савдо шуд бародар. ҳозир барака шуд. Чанд шуд? Ина ҳами буқа 9700. Савдо шудаста буқа барои бастан. Буқаи зарду сафед 9100 сомони харидор кадаста, харида фурӯшо. Яке соҳибиш 92 дам наметонега. савдо шудаста манаи буқаи базеби сия. Сонош ғавс ҳамин барои бастан айда кунш пастар буда, неки соз айда хеле маълум ай ки моли хуба. 14100 сомони кардаистанд. соҳибиш 14400 бите гуфтестай бародар. 14500. харидор ина 14200 шид. фурӯшанда 14500 бите гуфтеста. Савдош давуҷа ингуна. Манаи буқа савдо шидагиай бародаро. 10700 сомони гирифтагиай. 11000 сомони кардаистанд. 300 сом болои. Додаги нест бародаро. буқа барои бастан. 11000 кадаистанд. подписчикои азиз. ду таи дига буқаи базе барои бастан 15500 савдо шидагиай. 15300 савдо шидагиай. марҳамат. нархҳои аниқ. ина як бор дига хушро тамошо кунед. 15500, 15300. ина подписчикои азиз, нархҳои аниқ, нархи барро. ай 18, ай 1800 сомони то 2100 сома. ҳамино савдо шудагиа 12 сар. Онаиш 21 а? 21 савдо шудагиа. Иҷа ҳам ҳаста.
ҳамаш ҳар хел чидага якка нархоша ба хотирим нест гуфт инами ай 1800 сомонӣ то 2100 ина дутаи дига омад не ҳардушам 2050 сомонӣ савдо шудага баъд иҷа якта гӯсфанди баррадор савдо шудааст гӯсфандаш маная барашон наво калонишавиз мегирем барашон 4200 гирифтага инами барақа инами гӯсфанд қати ози барашам мегирем бараш маная 4200 не сияҳай бараш не очашай 4200 сомонӣ не барроам савдо шудага 4 сар ино майдата нисбат ба ози гирифтаги мо 1304 таша якҷоя гирифта 1300 сомонӣ ҳар якташ ина бо иҷо баррои ширӣ будааст 1250 мега муомила дора 12 боша оптум диги мега хайрдор ячи арзон кадеста ячи арзон ку мега харидор да баррои мода савдо шид дута калон неш майдатар не майдаи майдаш наёбда инами 4 та 6500 сомонӣ якҷоя савдо шудагия нархҳои аниқ 6500 сомонӣ 4 та якҷоя марҳамат ина нархи қушқорҳои калони фарбира мепурса ина нархи қушқори калон 4000 сомонӣ муомила доранд 3400 як аст кадай 3300 як аст кадай 3200 як аст кадай бародаро кило баркаш 47 када аст ина нархҳои аниқ бу қанча болди неч пулга 25 қучқорма тухла иш савдо шудага харидагира 2500 сомонӣ и модай тухле ҳар бича будаеки об инами қушқора ҳамаш гап задан ки ай худи деҳқон айда деҳқон инамиҷа бара қушқоро 8 та якҷоя савдо шудага ба саҳарӣ ма ҳамин подписчикои ма будааст саҳар ҳамин салому алейк кадем ҳамин қушқоро савдо шид гуфт 8 сар якҷоя 19200 сомонӣ унаи ака харидагия ҳозир бо нархи худшам кадестан тоқа да ки якҷоя не мега мода як марде боша ки ҳамаша оптои бигира мега 19200 харидагия нархи худшам кадеста мега ай нархи худиш болоам кадеста мега тоқа неки номер мемони ака номер 4 не вай гавзан ду 49 не айвай не айвай гавзан че биги 2 та 0 4 22 33 89 адрес ай лӯлакои ай куҷои участкаи қабодиё ноҳияи дӯсти ҷилику 19200 харидагиай болои ягон симметр мегирем одамои боарияй бародаро подписчикои азиз ма чанд кас мепурса нархҳои харам парто ина якта хари савдо шудагия меёфтем нархар будааст 1000 сомонӣ савдо шуда бародаро барои ҳамин гӯсфандо гирифтагиай бормошона бардошта мегардадам қати гӯсфандо айлоқ мерава меояд молдоро гирифтагиай 1000 сомонӣ нархари ёшайнеки